факта далелаш хати шуморо доказат карда метавонам. Ҷамол ҳастам, шех Ҷамол ҳастам. Менталитет ҷа одама эстетикашку ҳамин одам ки рӯи экран звездора дар ҳамон резино хати кор кунед ҳарчанд монда дар ҳаёт невозможно привести хатидам ку фирӯзаро ман хайп кардам шарманда рӯи дунё ҷононам дохил мешавад дар хатам дар Москва психбольница справка кардем ё ки набардоштам кира мача кардам ту чи хати хоб буди зачем это всё ман мегум калай значит дуруя ҳамаша даруш мегум широ шайд широи ҷонон ман ҳамаро часпидам ту блоги чап сабидам ман видео кардам ҳеҷ мечаст анимали зараба бародаи соска ту я мирд қанчиқ сифат буда ту зани мардум ту соскачаи мардум майли балаболи нак мирғи ҳайвон була бародаи парнуқа эротика моҷироро нарасен талбандагӣ накунед мардума ҳаром хурдеси лақмат ҳарома биёина инҷа турник бизани бача ту мардак шад гадогӣ накун гирия кади харашо раҳмат барои кадагӣ ҳазор раҳмат ту соскачаи мардум майли ту зани мардум соскачаи минет ница балаболи нак мирғи ҳайвон була неки ту ганда мирғи балабол соскаи минет ница буда ту я соскаи я соскачаи последни педарази петухи я соскаи последни педарази петухи қанчиқ сифати ту дани интересния да ҳалол ҳаром чия фаҳмидӣ мехези звону дроз гав мезани биёина инҷа турник бизани бача ту мардак шад қатима гап зан дар рӯи ма гап зан да эфиро мехези лақ открытая ки видео обращение кардисам датты я мирғи соска последний петух пидара мардума гумроҳ набад ида сумҷам кунем уда сумҷам кунем бас кунем заибат каде қатиями талбандагито мардума хурдана ягон чи ҷам накунен и мошенникия доказат мекунам ки и мошенникия сумпум ҷам накунед мошенникира шумо ай ҳақиқат фарқ накунед ки ҷо мехезе шумо блогер мешен вақте ки ман мехезем гав мезанам инами чиз дурӯғгӯя мошенникия мардум намефаҳма бовар накунен шумо мехезен сразу пул ҷам мекунед ҳамон духтарака кадоми ёрдам мекунад ку қабул нестай хайрш ия дурӯғгӯя и бовар накуна ҳархи блогера ки мардума талбандагӣ кадаку безор каден нами блогеру шумо безор кадаги неки илтимос гапи барадара ё ки дигара гӯш када инами барада хез я видео кад инами гадогира талбандагира хитона ширин нишон додана бас куне заибат кадаги шумоя талбандаен бо мегӯм ами кадоми карта мемонад талбандаен кроме правды ничего правды ман сави хати ҳамҷо нависнавис кардам ҷон биё ма таметием биё хеле шифилвили гуфтигапо линго табардор мақсади ман ҳамура қапидан буд хай догуро пухтагӣ будан матра люблю сабикҷон любов пибов любов фунти мардум қайкета ничего страшно прямой да саша Москва хатиам гап загим чо када офисанти кунте меоя хелеш кунтеам 100% это тем более сабикҷон шумо далба бин чи ман гойдагӣ баратам бача девонае